имрӯз мо шоҳиди ҳунари зебои футболбозон, голҳои муҷалло ва ҷашнгириҳои олӣ ҳастем. Вале шумо ба лавозимоти истифода мебурдаи футболбозон боре ҳам аҳамият додаед? Аз пойпӯши махсус, айнакҳо, муҳофизатгарон футболбозон бозии худро ба сатҳи дигар баровардаанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз Карим Бензема оғоз мекунем ки на танҳо бо дастовардҳои худ, балки бо он чизҳое ки истифода мебарад номдор шудааст. Гап сари дастбанди ӯ меравад. 4 соли охир Карим Бензема дар дасти росташ банд мепечонад ва баъди голзаниҳо мухлисон онро хуб шоҳид мешаванд. Савол мешавад ки ин мисли калиди муваффақияташ аст ё барои ҷароҳаташ бошад? ҳақиқати бастани дасти Бензема талаботи табибон мебошад. Дар бозии Ла Лига муқобили Реал Бетис январи соли 2019 Бензема ангушти худро дар бархӯрд бо Марк Бартра мешиканад. духтурон талаб карданд ки ба муддати 2 моҳ ба табобат машғул шавад, вале Бензема дигар нақшаро тарҳрезӣ кард. ӯ ки ба табобат машғул нашуд, акнун ҷароҳат қисме аз ҳаёташ гаштааст. маҳз ҳамин нуқтаро ҳатто дар бозиҳои FIFA ҷой доданд. бовар мекунед? акнун аз дастбанди Бензема ба дигар ҳамдастааш бо аксессуари инфиродӣ мегузарем. Тони Крос ва бутсиҳои кӯҳнаи ӯ. дар ҳоле ки дигарон ҳар сол ба моделҳои нави бутсиҳо рӯй меоранд, Крос бошад аз соли 2014 бутсиҳои Adidas Adipo 11 Pro мепӯшад ки ҳатто қисмате аз он фарсуда шудааст. ҳарчанд дигарон савол медиҳанд ки чаро ӯ ҳолу ҳамонро ба бар мекунад, вале ин интихоби худи бозингар аст. Крос бо бутсиҳои худ ғалабаҳо, лаҳзаҳои муҳим ва фаромӯшнашавандаро гузаронидааст. новаста ба чӣ ба бар карданаш, Крос ҳунари волои худро дар майдон нишон медиҳад. аз бутсиҳои кӯҳнаи Крос ба дарвозабон Эдуард Менди мегузарем ки дастмоли калон истифода мебарад. бисёриҳо чунин назар доранд ки дастмоли калонаш ҳамчун рамзи муваффақиятҳои бозингар аст ва ҳақиқат ҳам чунин мебошад. новаста аз дар кадом лига бозӣ карданаш, Менди ҳамеша бо худ ин дастмолро дорад. акнун ба қиссаи Луис Суарес ва дастбанди кӯчаки ӯ менигарем ки ҳатто баъди рафтан аз Ливерпул онро аз дасташ нагирифта буд. дар интервюе ки Суарес ба расонаҳои испанӣ дода буд, ҳақиқати дастбандашро нақл кард. ӯ дар вақти бозӣ кардан дар Ливерпул ҷароҳат бардоштааст ки ба устухонҳояш зарар расидааст. ба хотири эҳтиёт Суарес хостааст ки гирди ангуштонашро бандад. бо гузашти солҳо ҳамон дастбанд фарқияти асосии Суарес аз дигарон гашт. аввалан барои вайрон накардани қоидаҳои Премер-лига ӯ ҳама дасташро мепӯшонид, вале баъдан Суарес тарҳи навро роҳандозӣ кард. Луис бовар надошт ки ин амалаш барои ҳамагон маъруфу машҳур мешавад. баъди ба Барса омаданаш, Суарес озодона гирди ангуштони даркориашро танҳо мебаст. оҳиста оҳиста одамон ӯро бо дастбандаш шинохтанду калиди муваффақияташ гашт. дар байни бозингарон боз дигар лавозимотҳое ҳастанд ки фаъолона дар вақти бозӣ истифода мешаванд. Ҷек Грилиш, Пауло Дибала, Мемфис Депай, Александр Арнолд ва Кварацхелия бошад ба пойпӯшҳои худ аҳамият медиҳанд. дар охир бошад собиқ дарвозабони моҳир Петр Чех ҷойгир шудааст. ӯ бештар бо сарпӯши худ машҳур аст. бо сабаби ҷароҳати мағзи сари худ духтурон ӯро маҷбур кардаанд ки сарпӯш пӯшад. ҳарчанд худаш хоҳиш надошт, вале барои дар сатҳи олӣ бозӣ кардан маҷбур буд ки гуфтаҳои духтуронро иҷро кунад. агар ба шумо навор писанд омада бошад, ҳатман лайки қиматбаҳои хешро гузоред ва мунтазири навори ҷадид бимонед. хайр дӯстон.